мавзӯи дигар, кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд соҳиби бинои маъмурӣ гардиданд. таваҷҷӯҳ кунед ба гузориш аз маросими ба истифодадиҳии иншооти хизматӣ. рӯзи 4 январ дар вазъияти тантанавии бинои хизматии шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо иштироки ҳайати шахсии шуъбаи мазкур ва кормандони раёсати ҳифзи муҳити зисти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба истифода дода шуд. бинои як ошёнаи маъмурӣ бо беҳтарин шароит дар хиёбони Раҳмон Набиеви шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда, аз 4 утоқи корӣ ва 2 ҳуҷраи ёрирасон иборат аст. ба истифода додани бинои шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд имконият медиҳад, ки мо дучанд фаъолияти хизматии худро софтгирона иҷро намоем. маросими истифодадиҳии иншооти хизматӣ бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо сурат гирифт. ҳуҷраҳои барҳавои корӣ бо компютер, мизу курсӣ, ҷевон ва дигар ашёву айёниятҳои хизматӣ таъмин мебошанд. баъди боздид аз натиҷаи корҳои сохтмонӣ ба масъулин дастур дода шуд, ки ҷавобан ба чунин ғамхориҳои ҳукумати мамлакат дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ содиқ бошанд. дар минбаъда фаъолияти якҷоyии ҳам мақомоти мо ва ҳам сохтори вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ин албатта гӯем ки такмили ҷиддӣ метиҳад ва мо минбаъд метавонем боз ҳам назорати давлатиро дар риояи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист пурзӯр намоем. таъкид кардан ба маврид аст, ки то ин вақт кормандони шуъбаи мазкур дар бинои иҷоравӣ ва шароити номутобиқи корӣ фаъолият доштанд. бояд зикр намоем, ки таъсиси сохтори хизматӣ ба талаботи замона мувофиқ, раёсат ва шуъбаҳои экологӣ ва сайёҳӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ иқдоми саривақтии вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ буда, дар баробари таъмини амнияти экологӣ ва бехатарии муҳити зист, ҳамзамон расонидани кӯмак ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ, ҳифзи манфиати сайёҳон, пешгирии ҷинояткорӣ дар байни сайёҳон ва нисбати онҳо самтҳои фаъолияти ин сохтори милитсияро дар бар мегирад.